қисми ҳаштуми хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. онҳо бегоҳӣ вақти пардаи сиёҳ густаронидани шаб ба совхоз расиданд. Пӯлод ҷомадонашро гирифта аз паси Қосимов ба ҳавлӣ даромад. хурду калон як гурӯҳ бачаҳои чусту чобук, ки дар рӯи ҳавлӣ бозӣ карда мегаштанд, тозон омада ба падарашон часпиданд. яке ба дасташ овезону дигаре ба гарданаш савор мешуд. Қосимов аз рӯи одат рӯи ҳар як бачаашро бусида буд, ки онҳо ором шуданд ва баъди ҳамин фаҳмиданд, ки бо ҳамроҳии падараш ба хонаашон меҳмон омадааст. ҳар кадомашон як як даст дода бо одобу назокат ва шарм бо ӯ пурсупос карданд ва дар ҳол ба давом додани бозии худ, ки бо омадани падарашон ва меҳмон қатъ ёфта буд, ба як канори ҳавлӣ рафтанд. Қосимов ба онҳо ишора карда гуфт: ту ба онҳо аҳамият надеҳ. хонаи бачадор бозор, хонаи бебача мазор мегӯянд. ман инҳоро дида хурсанд мешавам. хаста шуданамро ҳам намедонам. нигоҳ кун, яке аз дигаре думбоқтар, яке аз дигаре ширинтар. 10 то бошад ҳам ҷои ҳар кадомаш дигар мешудааст. инҳо ба дилам ҳарорат мебахшанд. куҷо бача бошад, он ҷо ид аст. аз хона зани Қосимов баромад. вай зани қадпасти на он қадар тануманд, аммо чусту чобук ва мисли бачаҳояш чеҳракушод ва беқароре буд. аммо аз вақте ки Пӯлод дидааст, чашмони вай саҳл хиратоб шуда мондааст. зеро занак ба ӯ лаҳзае бодиққат нигоҳ карда, баъд шинохт, ки ӯ кист. шинохту меҳмонро чун модар ба оғӯш гирифта, гарму ҷӯшон ҳолпурсӣ кард. саломатии модараш хайриро пурсид. дасташро ба китфи ӯ гузошта, то назди дастшӯяк бурд. ҳамин ки Пӯлод дасту рӯяшро шуста пок кард, ӯро ба сари мизи айвон оварда шинонид, ки Қосимовҳо дар сари он миз нишаста хӯрок мехӯрданд. ана баъд дилаш осуда шуду ба тарафи ошхона рафт. ин ба совхоз аввалин маротиба омадани Пӯлод буд. Пӯлод то дасту рӯяшро шуста омадани Қосимов ҳавлиро бо кунҷковӣ аз назар гузаронид. дар ҳавлӣ киштзори сабзавот, гулҳои бореҷа коштаи гуногун, дар як тараф токи ангур буд. атрофро торикӣ фаро гирифта бошад ҳам, ин ҳама ба назар намуда меистод. рӯи ҳавлиро дарахтони ҷавон ҳам печонидаанд. гирди ҳавлӣ девор гирифта шудааст, лекин дар уфуқ шафақи лолагун чашмро мебурд. ҳавлӣ гӯё дар мобайни дашт бенамуд ва танҳо меистод. садоҳои шӯхию бозии бачаҳо хомӯш гардиданд. онҳо дар рӯи болинҳое, ки ба кати васеи чӯбини рӯи ҳавлӣ густурда шуда буд, даромада хобиданд. ҳар замон садои бо якдигар гӯшакӣ кардани онҳо шунида мешуд. баъди андаке вақт Қосимов ба назди миз гузашта нишаст. занаш аз ошхона дар косаҳои норин рӯи дастурхон оварда гузошт. марҳамат Пӯлод, дар роҳи дур то омадани ту гурусна ҳам шудагистӣ. Қосимову Пӯлод норинро бо иштиҳои том хӯрдан гирифтанд. аммо соҳибхона чизеро ба хотир оварда, чумчаро як тараф гузошту аз занаш хоҳиш кард: ҳамсояро даъват мекардӣ беҳтар буд. аз байн 1-2 дақиқа нагузашта, як марди китфвасеъ, мӯяш тарошида, мӯйлабҳои сиёҳаш дарозу қаду қоматаш ба зеб даромада омад. кани биё шинос шав, гуфт Қосимов ба ӯ Пӯлодро нишон дода. ин писари дӯсти деринаи ман, номаш Пӯлод, бинокор шуданӣ. ин кас, гуфт ӯ боз ба Пӯлод муроҷиат карда,
сардори бригадаи бинокорон Рустам. равшантар карда гӯям Рустам полвон. дар совхозамон одами аз ҳама номдор. дар ҳақиқат Рустам бо қомати баҳодуронааш фарқ мекард. хаёл кардан мумкин буд, ки вай аробаро ба китфаш монда мебардорад. аммо намудаш ба як одами аз хастагӣ бедармон шуда, ё ки дар биёбони беохир дергоҳ монда аз ташнагӣ азоб кашидаро ба хотир меовард. вақти хандидан ин нишонаҳои чеҳрааш ба раҳм хӯрда, ба ранги пажмурдааш хун медамид. ба назар одами солиму бардам менамуд, ки ба миз омада нишастан, норин бӯяш ва бухораш баромада истодаро дида хандида гуфт: эҳе, хуштоманамон нағз медидагист кӯ? ва бе ҳеҷ илтифот ба коса даст дароз кард. барои чӣ ин қадар дер ба хӯрохӯрӣ нишастаед? дар роҳ ягон воқеа рӯй дод магар? пурсид ӯ аз Қосимов. чӣ воқеа рӯй доданаш мумкин аст? дар сари дастархон норин ки ҳаст, корамон дар ҷояш. рост мегӯед, розӣ шуд Рустам. худам ҳам ин гуна норини ширинро кайҳо боз нахӯрда будам. вай ба Пулот чашмакӣ зада гуфт: барои чӣ нигоҳ карда меистӣ? танаффуси нисфирӯзӣ гапи дигар аст. аммо танаффус дар хӯрокхӯрӣ ба ман намефорад. гирҷура хунук нашавад. кани рафтем. Рустам полвон бо чунон иштиҳо хӯрок хӯрд, ки Пулот ҳам аз ӯ ибрат гирифта, косааш чӣ хел холӣ шуд надониста монд. ки чӣ хел хӯрок хӯрад, ҳамон хел кор мекунад. пештар ба кундакафонияш нигоҳ карда бадомадӣ мегирифтанд. гап маъқул мекард Рустам. агар ягон чизи дигар набошад, чой ҳам зарар намекард. ин шиноси нав ба Пулот аз як ҷиҳат форид, аммо аз тарафи дигар ҳаёҳои беибо, ҳазлу шӯхиҳои беғамона, шавқи зиёдаш ба зиндагӣ, ба шӯхӣ ва ба хӯрданӣ, ки гӯё бо ин ҷиҳатҳо далерияшро нишон медода бошад, ғаши ӯро меовард. ин гуна одам дар фронт буданаш дар кор, бо хусумати пешакӣ хаёл мекард Пулот. Қосимов ба пиёлаи Рустам чойи кабуд рехту Пулотро нишон дода гуфт: ана ин ҷавонро ба шогирдии ту овардам. ту чӣ мегӯӣ? илтимосамро ба ҳисоб мегиред, рафиқ директор, гуфт Рустам бо овози ғафз ва дарҳол ба тарафи Пулот тоб хӯрда, гӯё бо шиноси деринааш арз мекарда бошад, ба ҳасрат даромад. рафиқ Қосимов, инро соз, онро соз гуфта ба талаб кардан усто. барои талаб кардан албатта ақли зиёд набошад ҳам мешавад. шумо мебахшед, рафиқ директор. коргарони бригадаамонро бо ангушт шумурдан мумкин аст. одамҳои будагӣ чӣ хелиянд гуфта ту пурс, ман ҷавоб диҳам. дутояш якуним то по дорад. Пулот дарҳол пай бурд, ки сухан дар бораи одамҳои аз фронт баргашта меравад. иштироккунандагони ҷангро масхара карда гап задани Рустам нафраташро овард. онҳо ҳам аз кор дида ҳикоя кардани хотираҳои ҷангиашонро нағзтар мебинанд. ман аз директор илтимос мекунам, ба ман бетонгарони нағз ёфта диҳед. аммо худам медонам онҳоро аз куҷо меёбед. барои мо бетонгарҳо аз обу ҳаво ҳам заруртар аст. дар кори мо бетон чизи асосист. бетон набошад, ҳеҷ корамон намеҷунбад, зеро ки кори аввалини иморат пойдевор сохтан аст. ту ҷура нағз кардӣ, ки омадӣ, туро ба кори бетон меандозам. беҳтараш бигӯ, ки бетонрезиро ёд медиҳӣ, гуфт Қосимов сухани ӯро ислоҳ карда. ин ислоҳи шумо ба аксарияти овозҳо қабул шуд. чеҳраи Рустам боз аз ханда оро ёфт. эҳ ҷура, қоил мекунем, дар як моҳ аз ҳар гуна устоҳо гузашта наравӣ, ҳисоб не. ҳоло ту ҷавон ҳастӣ, навниҳол ҳастӣ.
аз ту бетонгар ҳам мебарояду профессор ҳам. профессори бетонгарҳо мешавӣ. кани кошки ана ҳамин бо ҳамин гуна лочинҳо кор мекардам. ҳама вақт дар сафи пеш ба ҳама кор зурашон мерасад. гуфтан мумкин овони бетанаффус пешрафтанашон. ба бригадаи худам гирифта меравам. саҳари барвақт назди ман даро, хонаи ман дур не. ҳа воқеан дар куҷо? дар ҳамон ҷо, гуфт Қосимов, аммо дид ки Пулот норозиёна чизе гуфтан мехоҳад, даст бардошт. дигар гап шуданаш мумкин не. дар совхоз масъалаи хонаи ҷой душвор. дар ҳамин ҷо меистӣ. гап тамом. вақте ки Рустам хайрхушкунон баромада рафт, Қосимов ӯро аз пасаш таъриф карда гуфт: ин устои устоҳо, ҷони одам аст. Пулот абрӯ чин кард. дар калааш аз шӯхӣ дигар чиз не. ба ну ки забонаш омада меистод ва қариб буд гӯяд ки ба ин шухбаҳодур аз ҳазлу шӯхӣ дида пулемёти дастӣ мувофиқтар меояд. лекин ба хотираш омад ки ҳанӯз на худаш ва на Шерматамак ба фронт нарафтаанд. феълаш ҳамин хел баҳо дод Қосимов. ӯро барои доимо хушфеъл буданаш дӯст медорам. мурч вақти хӯрок хӯрдан наст, гуфт Пулот монанди одамҳои калонсол муҳокимаронда. дар он ҷо ҷанг, вай дар ин ҷо ҳоло ҳамин тавр гӯ ҷанг. мактубҳои падаратро фаромӯш кардӣ? падарат ҳеҷ гоҳ сарашро хам накардааст. дар ҳар хаташ шӯхиҳо дорад. ман аз он хурсанд, хони дилат бардошта мешавад. зеро ки падарат одами зиндадил, халқамон ҷураи ҷон аслан халқи зиндадил аст. вай ба Пулот маънидорона нигарист. мана бо Рустам кор карда мебинӣ ки вай чӣ хел як одами тиллост. ҷавонҳо одати саросима ба одамҳо баҳодиҳӣ доранд. фазилатҳои беҳтарини инсониро дида тавонистан кори асосӣ аст. ҳаминро ёд гир, Пулот. як умр аз хотират набарор. минбаъд тую Рустам акою уко бар ин дӯст шуда меравед. чунон дӯст шуда меравед ки ба қавли халқ гӯям, аз байнатон мӯе намегузарад. Пулот дар бораи чӣ бошад лаҳзае ба фикр рафту баъд пурсид: амаки Шермат, ман розӣ ҳастам ки иморат созам, аммо аз ин барои фронт чӣ фоида мерасад? қанд зане, саволи бисёр аҷоиб додӣ, гуфт Қосимов. умуман гӯям ба фронт бевосита фоида расонданамон аз корамон дида намешавад. лекин агар одамҳо нағз зиндагӣ кунанд, нағз кор мекунанд. ин дуруст аст. дар заминкан зистан албатта хуб не. дар заминкан зиста одам ба ҳар гуна касалӣ гирифтор шуданаш мумкин. барои мо одамони солим даркоранд ҷура. ба худат маълум, совхозамон пахта парвариш мекунад. пахта барои фронт маҳсулоти аз ҳама заруртарин аст. дар ин ҷо алоқамандии бевосита аст. акнун фаҳмидам ки ту дар чӣ хаёл мегаштаӣ. хотират ҷамъ бошад. дар ин ҷо ҳам барои фронт кор мекунӣ. вақте ки Рустам бригадаи худро бригадаи интернатсионалӣ номид, Пулот аз ин дар ҳайрат монда буд. аз ростӣ ҳам дар ин бригада узбеку тоҷик, русу татор ва кореягӣ, инчунин як армянии ҳамеша хандон ва дилнишини номаш Ашот кор мекарданд. бинокорони бригада асосан барои коргарони совхоз хонаю ҷой месохтанд. азбас ки совхоз нав ташкил шуда буд, аксарияти коргарон ҳоло ҳам дар заминканҳо зиндагӣ мекарданд. дар худи маркази совхоз ҳар гуна иморатҳо, биноҳои навсохти хоҷагӣ, дар қатори хонаҳои нав, чайла ва заминканҳое мавҷуд буданд ки онҳо шубоқӣ байни як даста гул ё ин ки бунафшаи байни як банд алафи бегонаро ба хотир меоварданд.
пасёлкаро аз чор тараф пахтазори сабзагун печонида нашъунамо мекард. дар айни замон ниҳолҳо чун шадаи марҷон кӯрак баста буданд. ба сабаби он ки савхоз киштзори худро сол то сол васеътар мекард, ба бригадаи бинокорон лозим меомад дар шӯъбаҳои навташкилёфта ҳам хонаҳои истиқоматӣ созанд. рустам вақте дар хонаи директор Норин Хурдан ба таври шӯхӣ аз бинокорони бригадаи худашон нолида буд, албатта ба ин як қадар асос ҳам доштааст. қариб ҳамаи бинокорони бригада ба қарибӣ аз фронт баргашта буданд ва гӯё ки чида сар карда шуда бошанд, дар рӯи яке дарбеҳи ҷароҳат намоён буд, дигаре ангушт надошту сеюме мелангид. аммо ҳамаи онҳо аз ҷанг ташнаи кор баргашта буданд ки корро бо ҷӯшу хуруш давом медоданд. аммо аз як ҷиҳат гапи Рустам ҳам асос дошт ки онҳо хотираҳои ҷангиашонро ҳам бо шавқ нақл мекарданд. Пулот ҳеҷ гоҳ одати аз одамон рамида гаштан надошта бошад ҳам рӯзҳои аввал худро аз ҳама канор мегирифт. вай аз касалиаш шарм намедошт албатта, зеро ки аз кори вай касал буданаш маълум намешуд, аммо шарми вай аз нарафтанаш ба фронт буд. монанди ҳарвақта ба хаёлаш меомад ва ин ҳиссиёт ҳаргиз ӯро тарк намекард, ки гӯё ба вай йигит шуда ту дар ин ҷоҳо чӣ кор карда гаштаӣ мегуфта бошанд. ҳангоме ки бинокорон дар танаффус давра гирифта дар бораи фронт хотираҳо мегуфтанд, ана ҳамон вақт Пулот шармро фаромӯш карда ҳикояҳои ҷанговаронаи онҳоро, ки ҳанӯз бӯи борут мекард, бо мароқ мешунид. он вақт ҷои шарм набуд. эҳтимол Қосимов таърихи Пулотро ба Рустам ва ӯ дар навбати худ ба бинокорони ҳикоя карда бошад ҳам, бинобар ҳамин бинокорон дар байни худашон ҳар қадар шӯхӣ ва ҳазбозӣ кунанд ҳам, забони онҳо ҳамчун теғ бурро буд, аммо суханоне ки ба иззати нафси Пулот расад намегуфтанд. ҳатто кораш омад накунад ҳам ба ӯ барзиёд нуқта намегирифтанд, аз рӯи қоида фаҳмонида ёд медоданд. рустам ба Пулот бетонгариро таълим медод. тайёр кардани лои бетон он қадар мураккаб набошад ҳам, ё шағал ё сементро кам меандохт, ё обро бисёртар мерехт. рустам фақат аҳ-уҳкунон афсӯс мехӯрду камбудии кори шогирди худро ислоҳ мекард. вақте ки Рустам ба вай эрод мегирифту кор ёд медод, Пулот дандон ба дандон монда ба ислоҳи камбудиаш мекӯшид, ки ин хислати аз кор дилсард нашуда пурсаброна омӯхтанаш ба бригадир ҳам мефорид. бинокорон ҳам ки аз ношоямӣ ба армия нарафта мондан азоби рӯҳӣ кашиданашро медонистанд, бо сабоб ва матонат кор кардани ӯро дида дӯст медоштанд ва меписандиданд. Пулот ба устози худ бо диққат ва эътибори махсус муносибат мекард. аслан бо Рустам бар ин бригадир кор кардан ба ҳар кас завқовар буд. Пулот аз ҳама дар ҳар гуна шароит рӯҳан бардам ва хушфеъл гаштани ӯро дӯст медошт. вай шинам либос мепӯшид, ришашро ҳамеша тоза тарошида бо тартибу интизом мегашт. аз бинокорони бригада ҳам хеле интизомнок буданд, на ин ки интизоми рӯи коғазӣ, балки интизоми аз вазифаи бошарафи бинокорӣ сарзананда ва ботинан ҳамаро рӯҳбаландкунанда ва ба ғайрат оварандаро талаб мекард. рустам ба ҳамаи бинокорон мисли худаш покизакор, зоҳиран озода ва рӯҳан солиму бардам буданро талқин менамуд. бо шӯхиҳои самимона, бо кори намунавор ва хуррамиву хандониаш рӯҳи бинокоронро мебардошт. Пулот
одатҳои Рустамро мушоҳида мекарду дар айни ҳол дар ботинаш ҳиссиёти бо ҳамдигар мухолиф пайдо мешуд. аз як тараф ӯро дӯст медошт ва ҳурмат мекард, аз тарафи дигар ба ҷанг нарафта дар ақибгоҳ лаззати ҳаётро шамида, шӯхиҳо карда гаштани одами сиҳат ва саломат ғаши Пулодро меовард. рустам бисёр ҷиҳатҳое дошт, ки диққати Пулодро махсусан ҷалб мекард. вай аз бригадир маҳорати бетонгариро меомӯхт. кори бетонгарӣ бо вуҷуди он ки ба назири ҳеҷ ҷойи мураккаб надошт, якранга менамуд, шавқи Пулодро оварда буд. хонаҳои наверо ки қоматрост мекарданд, таҳкурсиро ки худаш ва дигар бинокорон мегузоштанд, бо чашм медиду ҳис мекард, ки ин ҳама кори дасти ӯ ва рафиқонаш аст. вай аз кор ба хона хастаю монда бармегашт. дастонаш аз гардонидани мошинаи бетонтайёркунӣ обила баста ба дард меомад. худро чунон ҳис мекард, ки ба тамоми узвҳои баданаш гӯё бо кӯбак зада бошанд. аммо худро рӯҳан бардам мепиндошт. вай хӯроки додаашонро бо иштиёқ мехӯрд ва то саҳарӣ сахт мехобид. пештарҳо бо вай ин гуна ҳолат ҳаргиз рӯй намедод. вай аз ҷой сабук ҷаста хеста медид, ки аз куфтагии шабона дар баданаш осоре намондааст. дилаш аз шавқи кори дирӯза ва ташнагӣ ба кори имрӯза ва ҳисси мамнунияте, ки бо меҳнати ҳалол ба мардуми диёраш фоида мерасонид, пур мегашт. ҳамин ки ҳар саҳарӣ дар бораи холмат фикр мекард, шавқу ҳаваси ба меҳнат доштааш бо як маҳзунӣ ва андӯҳӣ як шуда мерафт. бинобар он баъзан дилаш аз кор сард мегардиду бо дили нохоҳан ва маҷбуран ба кор мерафт. холмати 25сола, ки бо Пулод дар як бригада кор мекард, аз фронт ба қарибӣ баргашта, чун ҳамаи рустамовиён аз пӯяш сахт ярадор буд. вай дар ҷанг азобу уқубати бисёре кашида бошад ҳам, ба онҳое, ки хизмати ватанро бо заҳмати зиёд ба ҷо оварда, нисбат ба одамон иззату ҳурмат, ғамхорӣ ва муносибати самимона пайдо кардаанд, монанд набуд. вай мандонами гузаро ва худсито ва ин худситоӣ бо асабоният ва ҳисси ҷангҷӯёнаи ӯ омехта буд. бо тамоми вуҷудаш кӯшиш мекард, ки дар назари ҳама намудор бошад. вай монанди ҳамаи бинокорони бригада ҳазлу шӯхиро дӯст медошт. аммо вақти ҳазлу шӯхӣ албатта ба ягон кас тундӣ мекард ва нештар мезад. нигоҳаш сӯзон ва заҳромез буд. агар дар байни шӯхӣ ба ӯ ҳам гап мерасониданд, сурх шуда оташ мегирифт. умуман вай як ҷавони мағрур ва худсито, аммо аз ростӣ бояд гуфт, ки ҳунарманд ҳам буд. вай миёнақади хушпайкар дар майдончаи сохтмон давону тозон ва чобукона кор мекард. ба кор саргарм шавад, касе ҳис намекард, ки ӯ мелангад. вай дар нахустин бор вохӯрӣ бо Пулод сар то по ба назари танқид ва густохӣ нигариста гап паронд. бӯи борудро надонӣ дар кора? баъд ба рафиқонаш муроҷиат карда писханд зад. ҷураҳо, равшан шуд, ки бригадаи аз фронт баргаштагонро минбаъд ба боғчаи бачаҳо табдил медиҳем. ҳамин гапҳоятро як тараф мончӣ, гуфт Борис ном ҷавони зардинаи бо тану туше. барои чӣ ба Пулод мечаспӣ? ба гап ҳамроҳ шудани Борис боз бештар ғаши холматро овард. гапи маро дар хотир дошта бошед, ки ин чӯҷа ҳоло ба сари мо ташвишҳои бисёре меоварад. вай аз рӯзи аввал дар сари ҳар қадам ба Пулод эрод мегирифт. ӯро зиндагӣ кардан намегузошт. Пулод аз рӯи бетаҷрибагии худ андак ҳаракати ноҷӯё ки мекард, холмат дарав писханд мезад. як дафъа Пулод ба мошинаи бетонсозӣ обро андак кам сар дода буд, ки вай бо ҷону ҷаҳдаш ҳақорат дод.
нимҷоне, хайрият ки ба ҷанг нарафта будаӣ. Агар мерафтӣ, маро хуни ҷигар мекардӣ, гуфту аз дасти Пулод бо ситеза сатилро кашида гирифта ба мошинаи бетонсозӣ худаш об рехт. холмат касалии ӯро медонист ва аз бемории ӯро ба рӯяш таъна задан ҳам намешармид. Пулод дар кор андак сустӣ кунад, холмат дарҳол ҳамон ҷо ҳозир мешуд. кори ана ин нимҷонро бинед, бо ин касали сил ба ту бетонгариро кӣ фармудааст? кори осонтар кофта ёбӣ намешуд. сардори бригада ин рафтори холматро ҳис карда, таноби ӯро кашиданӣ шуд. ошно, ба ин бача забон тез накун. хурус шуда қиғас задан нагир. аввал як ба худат нигоҳ кун. тамоман лаққӣ шуда мондаӣ. дар армия мебудӣ, барои бетартибӣ аз навбат берун наряд мегирифтӣ. ин ҷо хизмати ҳарбӣ не, гуфт ӯ сухани бригадирро бурида. хуб фармонфармоӣ карданд, акнун мурғи озод ҳастам. шумо, рафиқ бригадир, ба ман насиҳат нахонед. насиҳатро ба онҳо хонед, ки корро расво карда гаштаанд. ман супориши ҳаррӯзаро иҷро мекунам ё не? канӣ ҷавоб диҳед. супоришро иҷро карданат ба ту ҳуқуқ намедиҳад, ки як каси дигарро таҳқир кунӣ. Пулод ба ту чӣ гандагӣ кард? гандагӣ карда ҳам бинад чӣ? ман ба вай нишон дода мемонам. эҳе, бехуда хунгармӣ мекунӣ, гуфт Рустам бо афсӯс. худат одами дуруст бар ин менамоӣ, лекин аз ҳад зиёд тез мешавӣ. одати заҳрзанӣ низ дорӣ. донистанат лозим, ки фақат ту дар ҷанг набудӣ, ё ки танҳо ту кор намекунӣ. боз кӣ будааст вай нағз кор мекардагӣ? гуфт холмат мутакаббирона. ё ҳамон силкасале, ки шумо нағз мебинед, ҳавай? рустам ҳарчанд зур зада бошад ҳам холматро ором карда натавонист. холмат бошад ба Пулод бадтар заҳр мезад. нимҷон сил гӯён озор медод. Пулод забон накушода сабру тоқат мекард. ҳамаи таҳқирҳои ӯро ба дарун мегирифт. дар бригада ҳеҷ кас шубҳа намекард, ки Пулод нисбат ба одами аз обу оташи ҷанг гузашта эҳтироми бузурге дорад. дар ҳақиқат аввалҳо кораш начандон барор мегирифт, аммо вақте ки холмат ҷанҷол сар мекард, вай бо чеҳраи тира хомӯш меистод ва чунон бо саю кӯшиш кор мекард, ки кафҳояш обила мебастанд ва дар шақиқаҳояш донаҳои арақ пайдо мешуд. нуқтагирӣ аз задан ҳам бадтар аст, мегӯяд халқ. нуқси ҷисмонӣ ва махсусан сустии касеро дар байни дигарон дам ба дам ба рӯяш гуфтан, ин одати бадтарин аст. матонат ва иродаи зури Пулод аз он нуқтагирҳо сус шуданд. кам кам дар бораи қобилияти корӣ надоштану хастаҳолии худаш бисёртар фикр мекардагӣ шуд. дар зери бори андӯҳ худро аз рафиқонаш канор гирифтани ӯ Рустамро ҷиддан дар ташвиш гузошт. вай аксар вақт бегоҳӣ баъди кор ба кӯл баромада барои сайди моҳӣ мерафт ва албатта аз бинокорони бригада ягон касро ҳамроҳи худ мегирифт. як рӯз Пулодро ҳам ба худ бурданӣ шуд. аммо таклифи Рустам ба Пулоди дилтанг он қадар ҳам нафорид ва бо дили нохоҳам ба ӯ ҳамроҳӣ кард. офтоб ба уфуқ рафта, гармӣ ва нурҳои чашмхиракунанда андак сус шуда буд, ки онҳо ба тарафи кӯл равона шуданд. Пулод аз кор монда шуда баргашта буд. вай аз паҳлӯи Рустам оҳистаю сокин роҳ рафта, кӯшиш мекард бо маром нафас гирад. рустам ҳам ӯро саросима намекард. ба қадами ӯ нигоҳ карда қадам мезад. вай нағз медонист, ки ҳавои гарми сӯзон ва кӯфтагӣ одамро чӣ қадар лоҳаз мекунад. ба назари Пулод ҳатто бардошта бурдани чӯбҳои шаст ҳам вазнинӣ мекард. аммо вақте ки Рустам аз дасти ӯ чӯбҳои шастро гирифтанӣ шуд,
вай бо кафи арақинаш онро маҳкамтар дошт. кӯли дӯстдоштаи Рустам аз Савхоз 5-6 километр дуртар буд. онҳо пахтазорро миёнабур карда гузаштанд, ки ниҳолҳои нав гулбаста буданд. баъд аз байни дашт рост рафтанд. мӯзаҳояшон чанги заминро мебардошт. хору алафҳоро зер ва пахш мекарданд, вале хоралафҳо боз сар мебардоштанд, ки гӯё зери по шудан намехоста бошанд. ҳамин ки ба лаби кӯл расиданд, Пулот шастро як тараф партофт, мӯзаашро кашида, пояашро ба об халонда нишаст. оби кӯл форам буд. гӯё кадом як алафҳои ба назар нонамоёни зери об пойҳояшро молиш медоданд. ҳушёр бош, моҳиёнро нахӯсон, огоҳ кард ӯро Рустам. Пулот ризомандона сар ҷунбонид. вай бо фароғат истироҳат мекард. аз саҳарӣ то бегоҳӣ кор карда омада, баъд дар лаби об нишаста, ин қадар ба ҳузур истироҳат кардани худро Пулот дар ёд надошт. кӯл аз обҳои зеризаминӣ ва аз оби чашмаҳо ба вуҷуд омада буд. об соф, шафақи лолагуни ғуруби офтоб аскандоз, ҷоришавии он ба зур намоён буд. кӯлро аз се тараф найзор печонида, дар соҳили қароргирифтаи сайёдон як дарахти норвани шохҳояш паҳн воқеъ шуда буд. бӯи алафҳои тамоми рӯз зери нурҳои гарми офтоб tasfiда ба атроф паҳн гашта ба димоғ мерасид. Пулот якбора дар ҷояш шах шуда монд. аз байни найзор як паррандаи калони тиллоранги ба нур намоён шуда ба ҷои кушоди кӯл баромад. сари парранда кабуди сиёҳфом ба назар чунон менамуд, ки гӯё ба гарданаш шоҳии сафеде баста бошанд. нарамида ба сӯи об рафтан гирифт. Пулот ба Рустам рӯ гардонид. Рустам сари ду зону нишаста ва ангуштонашро ба лаб гузошта бо ҳайронӣ гуфт: ин тазарви машҳури ҷойҳои мо. ин хелашро ягон вақт дида будӣ? фарбиҳаиашро бин. акнун ба шикори тазарвҳо ҳам вақт нест. саёдҳо ҳам нестанд. нигар, ки аз одам наметарсидагӣ шудаанд. вақте ки тазарв байни найзор пинҳон шуд, Рустам шастро дурусткунон ба ҳикоят сар кард. карру фарашро дидӣ? баъзан дилашро ба алафи кабуд дода мехобад. аз наздаш гузашта ҳам пай намебарӣ. ин хурӯзаш буд. мокиёнаш майдатар, хокистарӣ ва ҳарранга мешавад. дар рӯи алаф ба болҳояш чунон печида мехобад, ки онро дида наметавонӣ. шикорчиро ки диданд, дарҳо пинҳон мешаванд, то ягонтаашро бо тир зада, шири хурдаи саёд аз даҳонаш меояд. вай бо афсӯс оҳ кашид. ман бошам ин гуна паррандаи зеборо ҳаргиз намепарондам. онҳо боз шаст партофтанд. дар ҳамон лаҳза аз байни найзор як селаи мурғобиҳои ваҳшӣ пайдо шуда ба осмон париданд ва дарҳол ба об нишастанд. ба шастҳо моҳӣ намеафтид. моҳӣ намеафтида бошад ҳам, Рустам аз ин чандон маҳзун набуд. вай як қадар дам гирифта, кушода шудани чеҳраи Пулотро ҳис карда, наздиктараш нишасту гап сар кард. ӯро ҳамроҳи худ маҳз барои ҳамин оварда буд. додарам, кайҳо мехостам бо ту суҳбат кунам. кайфат чӣ тавр? дар оғӯши табиати салқин ва оромибахш, Пулот тирарӯй ва ҷиддияти рӯзҳои охирро фаромӯш карда буд. дар чашмони калон калони пур аз андӯҳаш нури шодмонӣ барқ мезаданд. вай дар ҳолате ки ба об нигоҳ мекард, оҳиста ҷавоб дод: гап задан гиред. ман медонам, ки шумо маро беҳуда ҳамроҳ ба ин ҷо наовардаед. рост гуфтӣ. гапат ҳақ. ман додарам
туро барои ғайратнокӣ ва якравият дӯст доштам. аммо барои чӣ ту худатро аз одамҳо канор мегирӣ? Пулот ранҷида сар боло кард. Нодуруст. Ман одамҳоро дӯст медорам. Ман барои кӣ кор мекунам? Одамҳоро ҳам, зиндагиро ҳам, корро ҳам дӯст медорам. ин тавр бошад, барои чӣ рӯ турш карда мегардӣ? Пурсид Рустам. Шумо сабаби инро медонед ку, Рустамако? хуш, ман чиро медонам? туро ин касали лаънатӣ азоб медиҳад. ба хизмати ҳарбӣ нагирифта бошанд чӣ шудааст? ҳоло ба ҳамон оташи дузах ҳам меафтӣ. лабҳои Пулот ларзиданд. шумо дар бораи фронт ин тавр гап назанед. Рустам гӯё ин гапҳои Пулотро нашунида бошад, бо завқ якбора хам шуда, аз дасти ӯ гирифту пичирос зад. ба шаст афтид. Ист накаш. ана акнун каш. Пулот шастро ноӯҳдабароёна бардошта буд, ки як чизи вазнине патаросзанон баромаду боз шулупоззанон ба об афтод. эҳ, аз шаст баромада рафт, гуфт Рустам бо афсӯс ва турш шудани чеҳраи Пулотро пай бурда, бепарвоёна даст афшонд. хафа нашав, додарам. ин воқеа бо дигарон ҳам рӯй медиҳанд. Пулот ба суханони ӯ ҷавоб нагуфта, бо таби хира ба нӯги шаст боз кирми лойхӯрак гузошта ба об партофт. ана ин корат ба ман мефорад, ки ноумед намешавӣ, гуфт Рустам бо дилдорӣ. чашмони Пулот зери абрувонаш ҷиддӣ медурахшиданд. ҳақ ба ҷониби Холмат. ман аз ростӣ нимҷон. ман суст мебошам, гуфт Пулот. ту дигар ба гапҳои вай эътибор надеҳ, гуфт Рустам бо ҳаяҷон. ту ба кӣ бовар мекунӣ? ту ба дили худат бовар кун. ба ҳама гаппарониҳои вай туф куну партов. майнаи вай дар ҷояш не, забонаш заҳр дорад. ту ҳам суст наомада, якдо адабашро дода мон. охир вай одами аз ҷанг омадагӣ, маҷрӯҳ. Пулот гапи ӯро бо ҳаяҷон рад кард. чӣ хел забонатон мегардад, ки дар бораи Холмат ин тавр гап занед? додарам, дар байни иштироккунандагони ҷанг ҳар хел одам мешавад. додарам, ҳанӯз на ҳамаашон ба дараҷаи одами ҳақиқӣ расидаанд. худат суст набиё, худатро ҳимоя кун. барои чӣ Холмат фукашро боло мегирад? вай ҳам дар ҷанг буд, ҳам нағзтар кор мекунад. ту аз вай беҳтар кор куну аз вай гузар. таҷрибаат кам бошад ҳам, ғайратат аз они ду кас барин. саратро хам накун. ҳамин касал ҳам гап шуд, ман ноумед нашуда мегардам ку. дар ин ҷо шумо чӣ дахл доред, нохост? пурсид Пулот нохуш нигоҳ карда. Рустам як лаҳза бодихат ва ҷиддӣ нигоҳ карда истоду баъд гӯё ба қароре омада бошад, ҷавоб дод. додар, ман дар бораи худам гап заданро бад мебинам. хайр майлаш, ба ту гап мезанам. эҳтимол ту савлати маро дида, ин як говбарин одами боқувват ба фронт нарафта дар ин ҷо гаштааст мегуфтагистӣ. фикратро фаҳмидам. не, Рустамако, гуфт Пулот. додар, ту дурӯғро ӯҳда карда наметавонӣ, гуфт Рустам дандонашро нишон дода хандид. дурӯғгӯиро ёд нагирӣ беҳтар. хуш, ба ту дар бораи чӣ гап заданӣ будам? дар бораи худатон, гуфт Пулот. чиро ҳикоя кунам, додарам? ман дар фронт будам, лекин тир хӯрдам, гуфт тарафи рости сандуқи синаашро аз зери пиҷаки брезентӣ нишон дода, шушамро суроғ карда, мана аз ин ҷо вай ба чап тоб хӯрда, зери шонаи пушташро нишон дод. баромада рафт. ним сол дар бемористони ҳарбӣ хобидам. ҷарроҳӣ карданд. духтурҳо тоб меоварда бошад гуфта, ин тарафу он тараф сар меҷунбонданд. ман бошам ба онҳо мегуфтам, хавотир нашавед, сиҳат шуда меравам. ҷони одам аз санг сахт гуфтанашон беасос набудааст.
мана мебинӣ, ки ман зиндаам, ғам надорам, лекин бо ин ман дасти духтурҳоро бекор намемонам. ба наздашон зуд рафта меистам. Ҳа, воқеан духтурат духтуратро дида будам. Вай ба ту салом гуфта буд. духтури маро дидед? Шумо ӯро мешиносед? Ҳайрон шуда пурсид Пулод. Ту чӣ хаёл мекунӣ, додарам? Ман одам. аз ҳолу аҳволи ҳамкасбонам хабар гирифта истодан ин вазифаи ман аст. духтури ту зани ҳамон ҷарроҳест, ки ба ман менигарад. вай гуфт, ки ту дар зери назорати онҳо будаӣ. дигар ҳеҷ чиз нагуфт? Бо диққат пурсид Пулод. рустам як лаҳза ба фикр рафт, ки чӣ ҷавоб диҳад. аз гап кушоданаш пушаймон шуд, зеро ки Пулод хавотир ва парешон шуда буд. бинобар он ҳар қадар ки тавонист бепарвоёна ҷавоб дод. ба ту боз чӣ дар кор? Ту дар зери назорати одамҳои боэътимод. нағз гуфтаанд. ҳамаш дар ҷояш. аввал хоста буданд, ки бо роҳи сунъӣ ҳаво дода табобат кунанд. духтури раёни худамон ҳам бо ҳамин роҳ табобат карда хоста буд. дар ин ҷо маслиҳат карда ба қарор омаданд, ки бе он роҳ даво карданашон мумкин будааст. организмат боқувват аст. духтурзан хандида гуфт, ки зуволаи ҳардуямон аз як ҷо гирифта шудааст. касалӣ ба шумо як часпиду, лекин зураш нарасид, гуфта хандиданд. лекин доруҳоро дар вақташ хӯрда гаштаӣ? ману ту бепарво гаштанамон мумкин нест. ҳа, хӯрда гаштаам. Рустамако, агар шумо медонистед, ки чӣ хел сиҳат шуда рафтан мехостам. маълум мешавад, ки ману ту касалҳои боинтизом, ҳамтуне духтурҳо гуфтаанд, ки шири буз фоиданок будааст. мехӯрем, аммо аз ҳама муҳимаш рӯҳан наафтодан дар ҳавои тоза будан аст, додарам. бисёр фикр накун. сиҳат мешавем, хонаҳои бисёр месозем, ба шикор омада моҳиҳои бисёре медорем. вай боз дандонҳои сафедашро нишон дода хандид. Пулод ба вай бо як мафтунӣ нигоҳ мекард. вай ҳоло аз Рустам хеле шарм медошт, ки пештар нисбат ба ӯ хусуматомез менигарист. аммо бригадир дар сандуқи дилаш дарди ҷароҳатеро пинҳон карда сир бой намедодааст. бо вуҷуди ин Рустам дар бригада аз ҳама боқувват ва аз ҳама хушфеълу хушмуомила буд. ба зами ин ба одамон ғамхориашро бинед, аз аҳволи ҳар як кас хабардор мешавад. дар бемористон ҳама бо дарди худ овора, аммо ӯ бо духтур суҳбат карда аҳволи саломатии Пулодро пурсидааст. ҳама мегӯянд, ки ин касалро даво кардан мумкин аст. вай Пулод рӯзе ба ҷанг ҳам меравад. дар айни замон вай ҳамаи он чизҳоеро, ки одам бо онҳо хушбахт аст, орзую умед, мақсад ва кор ҳам дорад, ки барои одамон фоиданок аст. акнун вай чунон ҳам кор кунад, ки дар назди дард зону назада онро бо кор мегурезонад. маъюс нашуда, ба ҳеҷ мусибат сар нафароварда, сир бой надода, дардашро бо ханда гузаронида, Рустам бар ин зиндагӣ мекунад. Не, Рустам худро бар дурӯғ хушҳол нишон намедиҳад. вай табиатан ҳамин гуна одами зиндагидӯст ба кор чунон дода шудааст, ки касалиаш ба хотираш ҳам намеояд. ман ба сирату сиришти шумо қоил, Рустамако, гуфт Пулод хаёлмандона. додарам, Рустам хандида фиристод. одам ихтиёрдорӣ сирату сиришти худаш аст. як фикр карда бин, барои чӣ кайфияти ту зуд тағйир ёфта меистад. баъзан табат чун ҳавои зимистон тира, баъзан чун офтоби баҳорон хандон мешавӣ. барои чӣ, додарам? барои он ки феълу атвори худатро ба ихтиёраш мондаӣ. туро худат нею
феълу атворат идора мекунад. тӯи холмат одамҳои тоифаи дигар, лекин камбудиятон як. ҳар дуятон ҳам худатонро ҳурмат намекунед. одам ҳамавақт бояд худашро ҷиддӣ ҳурмат кунад. ҳар як қадамашро санҷида монад, то ки пешпо нахӯрад. пулот ғарқи андешаву хаёл хомӯш менишаст. онҳо ҳамон шаб андаке моҳӣ доштанд. шикорашон барор нагирифта бошад ҳам афсӯс нахӯрданд, зеро ки якдигарро нағзтар шинохта, аз зиндагӣ дарси нав гирифтанд. пеш аз роҳи хонаро гирифтан, Рустам таклиф кард, ки оббозӣ кунанд. ту аз об натарс, додарам, чунон ки дар таронаҳо ба гӯшамон мехонанд: пулот бар ин обутоб ёфта маҳкам шав. Наметарсам, гуфт Пулот хандида, боз чуқур набошад. Ҳеҷ гап не, об то сарат меояд. Чӣ буд? Шино кардан наметавонам, иқрор шуд Пулот ва саросима илова кард. шумо дар бораи ман ба фикри бад наравед. ман спортро дӯст медорам. дар мактаб волейбол мебозидам, хуб медавидам. аммо шиноварӣ... вай гӯё ки сармо хӯрда бошад, китфонашро дарҳам кашид. Рустам дилсӯзона гуфт: ин тавр бошад, интизор бош, як шино карда бароям, эҳтимол ба ту мумкин набошад. вай либосҳояшро кашиду чашми Пулот ба нишонаҳои захми сандуқи сина ва зери китфи ӯ афтида, дилаш аз меҳру шафқат нисбат ба ин одам лабрез шуд. онҳо ба хонаашон вақти атрофро пахш кардани пардаи торикӣ равона шуданд. моҳи навбаромада ҳамчун дами дос борик буда, роҳашонро равшан намекард. бо вуҷуди ин, Рустам роҳро дониста қадам мемонд ва тез мерафт. Пулот кӯшиш мекард, ки вай қафо намонад. аз ваҷҳи дар соҳили кӯл нағз истироҳат кардан, ё ки аз ҳикояти Рустам, вай қувваи нав ёфта буд. роҳ дар бозгашт ба ӯ вазнинӣ намекард. Рустам ӯро ба хонааш даъват кард. моҳиҳои сайдкардаашонро худаш бирён карда овард. Пулот якҷоя бо аъзои оилаи ӯ моҳӣ бирён хӯрд. фурсате гузашта харбуза хӯрданд. устоду шогирд дергоҳ суҳбаткунон нишастанд. Пулот боз як дӯсти ҳақиқӣ пайдо карда буд.